Ассалому алайкум бародарҷоно. Мана ширкати Софсавдо скидкаи хича тахфиф хича эълон мекунам. Мана бародарҷоно ки барои фарбеҳшавӣ мепурсида, беҳад скидка калон мекунам. Дар як моҳи 7 то 10 килограмм фарбеҳ мекунам. Мана женшен, ред женшен ва инчунин барои касалиҳои одамое ки кирм дорад, барои пешгирии рехтани мӯи сар, риш баровардан, мана чӣ хел дидесте, ва инчунин барои касалиҳои урологӣ, барои ҳамхоба шудан, барои хунукӣ ва воспаление простатит мардонагиро ба қувват кардан, барои пашмҳои зиёдтиро гум кардан, инчунин мана барои касалиҳои пӯст, псориаз ва пигменто, витилиго чӣ хел дидесте бародарҷоно, барои бронхит, ҳамаи касалиҳода дорем бародарҷоно. Мо шумо да скидкаи калон када доставка мекунем, иншаалло бо ягон подаркам добавить мекунем. Метавонед дастрас кунем мана. Ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед граница гузаред, аммо намедонед ки аз кадом ширкат истифода баред. Мо ба шумо ширкати Сабрро тавсия медиҳем, ки ширкат ширкати нав аст, мошинҳошон мошинҳои замонавиай ва шуморо бе ягон мушкилӣ бурда мебиёранд ва барои дуруст намудани ҳуҷҷатҳоятон кӯмак мерасонанд. Номерҳо дар рӯи экран мешавад, занг бизанед, аз номи канали Автотиҷе сухан кунед, 500 рубл ба шумо тахфиф пешниҳод мекунанд. Марамат бародару Lexus-ҳои NX 300 соли 2020 гибрид объёми 3 қатӣ. Марамат тамошо мекунем бародару. Комплектатсияш беҳад зури бадайра. Задний камера. Марамат ина салон. Потолокш панорамай. Мисол наи барои обпо ягон чи мисол мемонем. Мисол бо хел маҳкам мешавад. Фуратун бо ягон касига инҷа мешинад. Охлаждение, массаж, обогрев пеш қафо, автомат, монитор, старт-стоп. Автопилот. Пробегиш 41 ҳазор. Хоб, поли наворотсай. Старт-стопай. Автомат, режим спорт дора, эко дора, яъне ки нормалӣ. Спорт СС плюс шайбу. Сол комплектатсия фарқ мекунад ҳама ҷиҳаташ. Пешам тамошо кунем. Панҷта камера пеш, қафо, баро. Гибрид экономичный расходиш. Нархиш бародаро $40,000 ба тоҷикӣ конвертатсияш мекунем. Номери ака 92 969 4 0. Toyota Corolla, Corolla 3 соли 2012 объёми 1.8 қатъия, бензини холӣ. Ҳуҷҷатҳош то охири моҳ. Марамат тамошо мекунем. Касои дар маъқул мешавад, номро ака ҳастай, дар охири видео мешавад, метавонед занг бизанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳад. 4 баллон нав. Марамат салон ша мегирем, салон шам як тамошо кунем. Автомат, обна монитор, кондиционер кор мекунад, не? Хеле ака масъалаи кузовш, мотор, ходовой. Созай, созай. Ҳай мекунӣ, баъд бо мефаҳмӣ. Чанд сум фтеси акара? 125. Бо 125 ҳазор бо муомила дора, не? Бо муомила дора, масалан мекунем, муомила дора. Номери телефон тавга кард? 905 905 02 92 02 94 94. А 02 94 94. Ова. Хоб, номро акара мемонем, занг бизанем бародаро, хайр. Барои шуморо бо шолоки арзонтарам мекунам. Хайр, вариантҳои алиши дорем фақат пул. Фақат пул. Пул бошад, конкретный харидор бошад, чақчақи нормалӣ мекунем. Toyota Corolla бародаро 2003 сол, объем 1.8. Ҳуҷҷат дора ка онха? То декабра ҳуҷҷатош. Салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем. Дар электро, шхолонав, салон тоза, механика рукаш, старт-стоп. Мошин кам-кам таксиам кор кардем сол. Бензине ё газам дора? Бензин тоқак. Чанд сум нархаш? 70 ҳазор бо муомила дора. Хуб, 70 ҳазор бо муомила дора. Номеру 911 02 22 22. Занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот мета. Иншоалло ки бо муомилаи хубам дора. Астраҷи сол барош 99 сол. Объемаш 1.616. 99 сола. Дарои пеш электропакет, чорни салон. 1.616. Астраҷи. Коробка механик, магнитофон ҳама тарафа, пробегаш нест. Чанд та гуфтаси якайра? 42 та. Новро чанда? 900 19 07 07. Занг занем бо муомила дорам. Астраҷи 42 ҳазор сомон. Opel Sedan бародаро 94 сол, газ, бензин. Хоб, газ, бензин ай 94 солай, объемш 1.6 просот. Тонировка дора. Тонировка чанд хай дига яка? 10 моҳ тонировка, 10 моҳ. Хоб, 10 моҳ ҳам тонировка дора, ҳам ҳуҷҷат дора, коробка механик, люк. Хоб, консоле надора? CDX не, CDX. Чанд та гуфтаси гуфти яка? 35 та бо муомила дора. Хоб, номрош 919 66 66 92. Занг бизанед накада бо муомила дора. Ассалому алайкум, бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне, ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо чӣ хеле ки шумо дида истодед, магазини автоаксессуари канали Автолайф кушода шидагиай, бародаро. Тамоми молҳои ороишира, ай мошинора дорем. Чехолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кораи мошинида бигем ҳастай, лампочкаҳои ксенон, дигару дигар чизое ки мошинора яъне базеб мекунанд, ҳастай. Ҳатто доставка барои подписчикои канал, 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед, доставка барои шуморо бепулай. Хулоса, номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. Боз як магазина хушу съёмка мекунем, метавонед чехолора бинед, палатка, дигар дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст.